расман 7 декабр дар шаҳри Москва дар турнири S197 ду варзишгари пурқувват Винисиус Круз ва Искандар Мамадалиев рӯбарӯ хоҳанд шуд. ин ду варзишгар аз беҳтаринҳо дар вазни нимиёна ҳастанд. онҳо ба ҷангҳои зебо, сахт ва пуршидда машҳуранд. ҳар ду мехоҳанд ғолиб шаванд ва як қадам ба камарбанди чемпионӣ наздиктар шаванд. Искандарро дастгирӣ мекунем. салому алайкум дӯсторони ММА, ба канали мо хуш омадед ва мо беҳтарин ва тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон мекунем. менеҷери машҳур Али Абделазиз гуфт ки пеш аз ҷанги охир Магомед Анкалаев ҳолати хуб надошт. ӯ аз Догистон бо қабурғаи ҷароҳатдор омада буд ва қариб 40 рӯз тамрин накарда буд. дар ин вақт ӯ танҳо машқҳои сабук мекард, медавид, бо рисмон мепарид ва бо мураббӣ кор мекард. ҳеҷ спарринг ё гӯштинг надошт, зеро дард мо намешуд. ба гуфтаи Абделазиз ӯ борҳо ба Анкалаев гуфт ки беҳтараш ба ин ҷанг набарояд, вале Магомед қарор дод ки ба ҳар ҳол ба октагон мебарояд. дар UFC ҳолати шубҳаовар пайдо шудааст. ба баъзе ҷангҷӯён пул дода мехостанд то сунъӣ бохт кунанд, яъне ҷангро воқеан нагирифта рақибро бурд диҳанд. собиқ ҷангҷӯён мегӯянд ки борҳо ба онҳо чунин пешниҳодҳо шуда, маблағҳои пешниҳодшуда то $70,000 будааст. коршиносон мегӯянд ки баъзе поёни ҷангҳои ғайриоддӣ менамуданд ва бюрои федералии тафтишоти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико таҳқиқро оғоз кардааст. ФБР ин ниҳоди калони амниятии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мебошад ки дар масъалаҳои ҷиноятӣ ва таҳқиқи халлобӣ ва фасод машғул аст. дар ин ҳолат онҳо меҷӯянд ки оё ҳақиқатан ҷангҳо сунъӣ шуда, пул барои бурд ё бохт пардохт шудааст. президенти UFC Дана Вайт гуфт ки таслим кардани ҷангҳои мушкил калон аст ва лига бояд аз ин пешгирӣ кунад, чун мухлисони варзиш ба UFC дигар эътимод намекунанд. Шон Омели гуфт ки ҳанӯз барои реванш бо Пётр Ян омода нест. ӯ афзуд, агар аввал худаш ғолиб шавад ва Пётр Ян бошад Мераб Дувалишвилиро мағлуб кунад, пас шояд оиди реванш фикр кунад. ҳанӯз ӯ комилан бовар надорад ки омода аст дубора бо Ян ҷанг кунад. ёдовар мешавем ки дар моҳи октябри соли 2022 Шон Омели бо қарори ҷудогонаи доварон Пётр Янро мағлуб кард. баъдан ӯ бо нокаути техникии Алжемейнро шикаст дода қаҳрамони UFC дар вазни сабук шуд. ҳоло Пётр Ян 6 декабр дар UFC 323 бо Мераб Дувалишвили ҷанг мекунад то унвони қаҳрамониашро барқарор кунад. Шон Омели ба гуфтаи хабарҳо аввали соли оянда бо Сонг Ядонг рақобат мекунад. Высокие кеды из коричневой гладкой кожи коллекция Сиама на байковом демисезонном утеплителе, подошва из материала ТЭП с прошивкой дополнительной по периметру, по бокам модель идет без молнии. Тут у нас кеды на 3 липучках, гладкая темно-синяя кожа Сиама, внутри черный кожаный подклад, 2 аккуратные нашивки из новой синей замши и полиуретановая белая подошва с прошивкой дополнительной по периметру. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. то видеои баъдӣ саломату сарбаланд бошед. хайр.